шумо метавонед ҳар саҳар бо дидани чунин манзараи зебо бедор шавед ё ин ки баръакс дар ин ҷо меҳмонҳоятонро қабул кунед. Нархи ин хона ҳамагӣ 497 000 сомонӣ мебошад. Ду хонагаи фурӯшӣ. Ягон кас дар ин хона оли зиндаги кадагӣ нест. Ва медонед боз чӣ хубии калон дорад? Дар сеюм ошшонаи бинои новостройка ҷойгир мебошад. Варианти беҳтарин. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Аз ин тараф гардиши фабрика роҳ ба сӯи 46 микрорайон, инҷо гардиши Ленинград ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳия Рудакӣ. Хонаи фурӯши мо дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Ду хонагаи фурӯшӣ бо масоҳати 44,3 метри квадратӣ дар сеюм ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 18 ошшона иборат мебошад. Бинед дар торикӣ чӣ қадар ин бино зебову замонавӣ аст дӯстони азиз. Инҳо буданд ҳоҷатхонаву ҳаммом. Мегузарем ба якум ҳуҷраи истиқоматӣ. Оиди инфрасохтори назди бино умуман ташвиш накашед. Ҳама чизҳои даркорӣ дар назди хона қарор дорад. Мегузарем ябора ба дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Нархи хона бошад 497 000 сомонӣ. Боз албатта муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг пурсон шавед. Рақамҳое ки охираш 4293 мебошад WhatsApp доранд. ва ин ҷо ошхона. дӯстони азиз, хотир расон мекунем канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.